Картат қити маошата ҳамаша гирифтӣ ай банк? Ҳамаша гирифтам. Шид, тамом, фаҳмидум. Касали ту маълум ай. Чӣ маълум ай? Касали ту маълум шид, давошам маълум ай. Хай, бугӯ охи, чӣ? Та маош гирифтагӣ, ойликҳои корхонатон ин ҳамин рӯз гирифтагӣ, кисҳо пури пулай. Ин ҳамин парво накун, ту бира ҳамун ҷое гуфтагӣ, бира ку, ҳама пулои кисат ки тамом шид, ту саҳат мешӣ. Ба ҳамун Зафари красавчик, ҳамун Зафари қадима. Хеле дроз омадест. Хеле дроз омадест. Монда шидем. Монда шидем. Мегӯм, намскмекак. Намскмекак. Намскмекак дам бигирем. Хеле хеле бош бегуна боша. Ба гуфт ки безеб накунам. Бас намекунам, хама парт куфтум бубуроя. Мешава ҳам кадомеш ки ай ҳамун ҷолаву офат эмин мондай мепазир имрӯзу пага. Салом ба халқи СССР. И бомастай ку, боби. Э, бача, ту бомастӣ, а? Хайят хадиё биданд. Бегул мешин, чӣ кор мекардем? Мекардем?